салом дӯстони азиз. дар натиҷаи ҳамлаи васеъи дидос дар кори низоми бонкӣ муваққатан маҳдудиятҳо ба вуҷуд омаданд. ин ҳолат бо хакерӣ ё дастрасӣ ба ҳисобҳои мизоҷон алоқаманд нест. маблағҳои ҳама мизоҷон дар амнияти комил қарор доранд. аз дақиқаҳои аввал гурӯҳи мутахассисони техникӣ ва коршиносони амнияти иттилоотии мо барои бартарафсозии мушкилот чораҳои зарурӣ андешиданд. қисме аз функсияҳои асосӣ аллакай барқарор карда шуданд. ва айни ҳол гурӯҳи мутахассисон шабонарӯз фаъолият доранд, то кори платформа зуд ба ҳолати муқаррарӣ баргардад. ҳамзамон барои таъмини устуворӣ ҳифзи инфраструктураи техникӣ ва рақамиро боз ҳам бақувват карда истодаем. барои сабр, фаҳмиш ва бориятон сипосгузорем.